дар лаҳзаҳои аввали сироятшавӣ шахсе ки ба ин беморӣ гирифтор мешавад ба таври сабук аломатҳои зуком дар ин шахс мешавад ва дар оянд тамоман худро солим ҳисоб мекунанд. беморони вируси норасоии масмумиятро ҳангоми гирифтор шудан ба бемориҳои ҳамрадифи он ба монанди дарунравӣ, сулфаи шиддатноки дурудароз ки табобатнашаванда аст, харобшавӣ, лоғарӣ, ин аломатҳои гирифторшавӣ ба вируси норасоии масмумияти одам мебошад, ки дар вақти муроҷиат намудан ба беморхона дар вақти гирифтани хун беморони вируси норасоии масмумияти одам дарёфт мешаванд.